салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТG. Иниго Мартинес расман ба дастаи Саудии Ал-Наср гузашт. Дар ин бора хадамоти матбуотии клуб хабар дод. Даста бозингарон ба Иниго барои хидматҳояш изҳори миннатдорӣ баён карданд. Иниго ба Ал-Наср ройгон гузашт, зеро қарораш бо Барселона бекор шуда буд. Тафсилоти молиявии шартномаи ӯ бо клуби саудӣ маълум нест, вале мо қариб мутмаинем ки аз ин ҷиҳат дар он ҷо ба ӯ зиён намерасад. Дар ҳар сурат мо дар бораи гузариши ӯ ба Ал-Наср гап мезанем ва кайҳо боз маълум аст ки чаро бозингарони бузург ё собиқ ситораҳо ба ин даста ё умуман ба чемпионати Саудӣ мераванд. Пас чизе ки ба мо мемонад танҳо барояш орзуи барор кардан аст. Хуб, мегузарем ба бахши дигари хабарҳо. Бовар кунед, ҳанӯз чизҳои зиёде дорем ки ба шумо бигӯем. Дӯстон, тамошои бозиҳои футболиро бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар гардонед ва бо истифода аз калимаи сеҳрноки TG Barsa то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. Маълумотҳои лозима дар комментария. Ба ҳама муваффақият. қиссаи Тер Штеген ва Барселона рӯз то рӯз печидатар мешавад. Аз як ҳолат ба ҳолати дигар мегузарад. Чанде пеш маълум шуда буд ки клуб аз ӯ капитаниро мегирад. Ғайр аз ин, каталониҳо дигар ба хидматаш ниёз надоранд ва мехоҳанд ки ӯ аз даста равад. Ҳамаи ин баъди оне шуд ки дарвозабон аз имзои як санад саркашӣ кард. Дар он санад гуфта мешавад ки барқароршавӣ пас аз ҷароҳияш тӯлонӣ мешавад ва ин ба клуб имкон медод ки бозингарони навро сабти ном кунад. Тер Штеген намехост ки ин корро кунад ва ин амалаш президенти клуб Жуан Лапорта ва дигар роҳбаронро сахт ба ғазаб овард. Аммо акнун Барселона бо изҳорот баромад ва бинед ки чӣ шудааст. Клуб хабар медиҳад ки Марк-Андре Тер Штеген қарордодро имзо кардааст, то ки клуб тавонад ки ба Ла Лига хулосаи тиббии марбут ба ҷарроҳии ӯро фиристонад. Корҳои интизомӣ баста шуданд. Бозингар дубора капитани асосӣ шуд ва қарор фавран ба амал даромад. Чунин аст гуфтаи изҳороти расмии нилнуриҳо. Масъала ҳал шуд. Ба ҳар ҳол капитанӣ бояд ба Араухо мерасид, вале ӯ ба назар мерасад ки хело кӯтоҳ, шояд ҳамагӣ чанд соат капитан буд. Гӯё Тер Штеген ва Лапорта ба созиш расидаанд. Савол ин аст ки дар чӣ шартҳо онҳо ба мувофиқа расиданд? Ба дарвозабон чӣ ваъда доданд? Ростӣ, ин ҷо худи Барса ва шеваи фикрронияш хело машҳур аст. Клуб аввал бозингаронро мехарад, баъд фикр мекунад ки чӣ тавр онҳоро сабти ном кунад. Шартномаи нав бо Шестни мебанданд, вале мушкили Тер Штегенро ҳал намекунанд. дирӯз дар варзишгоҳи Олимпик Луис Компаник дар шаҳри Барселона бозии ҷоми Гампер баргузор шуд. Мизбонон дастаи Барселона бо бозии боварибахшашон дастаи итолиёвии Коморо шикаст дода бо ҳисоби калон 5-0 ғолиб омаданд. Аз лаҳзаҳои аввал нилнуриҳо пурра идораи бозиро ба даст гирифта, бо услуби ҳамлавӣ ва суръати баланд баромад карданд. Фирмин Лопес ва ситораи ҷавон Ламин Ямал ҳарду дубли зебо анҷом доданд ва голи дигарро Рафиня ба самар расонид, ки ҳисобро ба натиҷаи қатъӣ расонд. ҷоми Гампер мусобиқаи дӯстонаест ки ҳар сол дар Барселона ба хотири бозингар ва президенти афсонавии клуб Жуан Гампер баргузор мешавад. Дар 10 соли охир каталониҳо танҳо як бор ин ҷоизаро аз даст додаанд. Соли 2024 вақте ки Монако онҳоро бо ҳисоби 3-0 шикаст дод. Барои шогирдони Ханси Флик ин бозӣ охирин санҷиши ҷиддӣ пеш аз оғози мавсими нави Ла Лига буд. Чемпионати Испания 15 август оғоз меёбад ва аллакай рӯзи 16 август Барселона дар меҳмонӣ бо Малёрка дар доираи даври аввали мусобиқа қувваозмоӣ хоҳад кард. Ба ҳамин тамом дӯстон, то боздид.